ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводори молбозору говбозорҳо ва инчунин бар дӯстон аз як дукони нарх навои ҳамин ему кунҷораҳои гов молҳо ва барои шумо нарх навоша навор мекунем. ҳозир аз як дукон дида мекунем барои шумо аз нарх навоҳошон инчунин пурсон мешавем ки шумо низ фаҳмед ки нарху навои ҳамун емҳо барои гову молҳотон чамсуми аст дар бозорҳо ин шабу рӯз. Имрӯз 16 декабри 2022 ҳоли барои шумо аз ҳамин дукони акои раҳматбой навор мекунем. дӯстон мана бисмилла гуфта барои шумо аз ин рӯзи ҷумъа сар карда нарху наворро барои шумо мепурсем ки чанд шудагӣ аст. ассалому алайкум. тинҷедако хубе? Касб боро баракатия? гуфтем як нарх навори ҳамин хошоку ваҳоро фаҳмем аз забони шумо. ҳамин маҳсулоти мо барои кап. ин махсус ин мансар инам 9 сомон мани гуфти гапу гуляшаш ин ҳама чизаш ҳаст. омехта буд аса? Инам аз чӣ иборат аст барои кап? инам данӯчанда макка, гандум, мансар баъд инаш номаш ёдам буромад. Он че барои кап дар кора ҳамаш ҳаст. майди мошам доштааст? Мошам дорад. баъд мани камикори қазоқ аст. ина килобаркаш 4 мефурӯшем. лингаш мани лингоҳай 157 буд, 55аш кардем, ҳозираш ба 150 сомон. ин ҳолам нархаш дар баъзе минтиқаҳо 160 ам фурӯхтода, 155 ам фурӯхтода. ҳоли охири нархаш ҳамин 150 бо кисоне ки аз 10 хеле крупни хароран ҳай бисёртар гирад бо худо хад арзонтар шуда. беҳтарин. ани ҷавам 4 сомон, ҷави қазоқ тоза. ин ҷави зардашай бо ҷави сафедашам ҳаста. ҳар душ нархошу 4 сомон. ко бачаҳои бисёр мегирифтигӣ 395 ам додам метем. бо нархҳо камтар баланд шуд ҳозир. аҳмо ҳисоб бисёр арзонтар карда наметем. 4 сомон ҳозир. дар камбикори мурғай барои мурғҳои тухмон 5 сомон ай килош. ба майда гандумай 3.5 сомон. бисёр хароб бо арзонтар мешавад. баъд ни ҷаври гандуми омехта инам 4.5 сомон ай. гандум чӣ? гандум вай тозаш 5.480 ам хеле. ин барои орд карда хуб барои орд кардан ам мешаду. хай капбозо тоза гуфта бо барои вай мегиранд. беҳтарин. баъд инаш камикори қазоқ хас. инам ваш пастар. ингаш 125 сомон ай, 150 сомон ай. ин барои пойдани, инаш барои ҳамто ишкамсехни гофои ҷӯшома хеле ёш. баъд ман инҷа камикори фаровон ай. ингаш ман ино 80 сомон ай, 30 кило ай. баъд сабусай 50 сомон. баъд мани орди дуюм якум присрочли срокаш мегузарад. ин 45 кило ай, 190 буд, 185 достодем. бо бисёрхаро 180 ам додам метем. арзонтарам имконият арзон кардан ҳай. ман инаш орди макка. ин 5.480 бо бисёргиро 470 ам додам метем. баъд орди сеюм 93 сомон ай. бо мани қопо орди ҷавай 30 кило ай. 4.5 дар 135 мешавад. лингава 130 метем. 30 килош орди назай даниш накушодем. баъд инҷа кунҷолаи тоза ягон чилаш не. ин 4.80 ай. ин 4 сомон 80 ай. ин ҳамин дуюм участкай. ман инаш ин бӯстонай 4.90. ино бо одамое ки 500 кило бисёр гирад тарфо якум участка дастафкирам мекунем. аввай поинише хай камтар кирои мо хуш кунанд. у тарфорам бурди додам метем. чун шумо якум участкай. баъд ман инаш кунҷоли қазоқ. ин 5 сомон ай. инам аз қазоқистон мебиёд. ман инам кунҷоли қазоқ ай. ин кунҷоли пахтаҳо писта чиқел мехелия. инам аз қазоқ мебиёд. ин 4 сомону 30 дирмай бисёр мегирифтигор бо арзонтар мешавад. дӯстон ин чӣ буд аз нарху навоҳо барои шумо як навори
طولانی کردیم که شما با خبر شوید. دوستان رقم‌های تلفن برای زکاس کردن که برای دستافتا یا اینکه دکان رو یافتن حاضر برای شما میگه و این در زیر همین نوار با همون رقم و یک بار دیگه با من میمونه. رقم تلفن 92 775 66 67. واتساپ دارد این واتساپ ایمو داشته است. با من با خلاصه با در زیر نوار میگذارم. این بود بر دوستو اندکی از گوشه همین یم ها برای گاو مال و اینچه پرنده ها به مانند کپک و مرغ ها برای شما پرسان شدیم. ویدیو معقول شود اگر حتما فکر اندیشه خوبتون در زیر کامنتاری ها میگذارید و لایک میزنید تا اینکه نوار پربیننده تر شود و حرکت کنید از همین دکان خریداری کنید. از نام ما آمده گپ زدیم. خدا خواهد با برای شما سکیتکه هم هست. زنده و سلامت باشید. دوستان دکان ما قرار داره از پس همین مگزین دوستی. من اینجا ببینم دوستان همین دکان اومده حتما خریداری میکنید. واقعی سربلند و خانه آباد باشه.